имрӯз бонки миллии тоҷикистон дар як ҳамоиш бо ширкати ҳама бонкҳои кишвар ҷузъиёти авфи дороиҳо ва маблағҳоро шарҳ дод ҷамолиддин нуралиев муовини раиси бонки миллӣ дар ҳамоиш гуфт ки ҳадаф аз авфи маблағ ва дороиҳои шаҳрвандони тоҷикистон ворид кардани сармояи иловагӣ ба низоми молиявивю бонкӣ ва ба ин васила бештар гардидани маблағгузорӣ ба соҳаҳои иқтисодиёт аст мақомот дар тоҷикистон интизор доранд ки бо эълони авфи дороиҳо шахсоне ки молу маблағҳояшон ба ибораи зери болишт пинҳон аст дороиҳои худро ба маҷрои қонунӣ дароварда ба ин васила сатҳи иқтисоди пинҳонӣ коҳиш меёбад умеди мақомот аз қонуни авф дар ҳолест ки бархеҳо ба ворид шудани миллионҳо сомонӣ ба иқтисоди кишвар дар пайи авфи амвол шубҳа доранд коршиносон мегӯянд ба гумон аст ки ҳамаи шаҳрвандон ба мақомот бовар карда амволи пинҳонии худро ошкор ва қонунӣ кунанд дар си соли истиқлолияти тоҷикистон ин бори дуввум аст ки ҳукумат авфи молу амвол эълон мекунад пеш аз ин тоҷикистон соли 207-ум чунин маъракаро баргузор карда буд